дӯстдорони синамои асил, собиқадорони соҳаи кино ва аҳли фарҳанг омаданд то дар маросими кушодашавии сеюмин кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ «Навсоз» иштирок намоянд. Болидагии ҳозирин ҳадду канор надошт. Нахуст иштирокчиён ва ҳакамон болои роҳрави сурх қадам заданд ва чун анъана акси хотиравӣ гирифтанд. қисмати асосии чорабинӣ дар дохили кинотеатри Ватан сурат гирифт. Нахуст собиқадорони соҳаи синамо баргузории ин чорабиниро ба ҳама табрик гуфтанд. Сипас ба ҳозирин ҳакамони фестивал муаррифӣ шуд. ёдовар мешавем, ки кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ «Навсоз» бори аввал соли 2016 бахшида ба 25-уми солгарди истиқлолияти давлатии Тоҷикистон ташкил ва баргузор шуда буд. Соли 2017 ин ҷашнвора ба 80-солагии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Ҳошим Гадоев бахшида шуда, киносозони ҷаҳонро дар душанбе ба ҳам оварда буд. як қаҳрамоне ки мо офаридем, синни солаш бисёр калон, он кас 76 сола, худ шоир ҳастанд. Ва вақте ки филмро офаридем, ҳамаи он ҷузъи томе ки он кас танӯрро меофаранд, ба навор овардем. Ва вақте ки филмро мебинед, фикр мекунед ки ноне ки сари дастархон мебояд, бо чӣ гуна заҳматҳо танӯрро месозанд ва рӯи дастархон он нони гарм меоранд. кинофестивал дар бахшҳои байналмилалӣ ва ҷумҳурӣ баргузор мешавад ва киносозонро ҷоизаҳои беҳтарин филм, беҳтарин сценария, беҳтарин коргардон, беҳтарин наворбардор, ҷоизаи махсуси аъзои ҳакамон ва шоҳҷоизаи ҷашнвораи «Навсоз» интизор аст. мо акнун бояд ки ҳайати доварон ба ин филмҳои кӯтоҳметраи чӣ мустанад ва чӣ ҳунарӣ бояд ки холисона як баҳое диҳем. албатта ҳар кадоме аз ин филмҳо арзандаи як баҳсу мунозираву арзандаи тамошо аст хусусан. вале аз байни инҳо мо бояд он филмҳоеро яъне ҷоиза диҳем ки онҳо дар ҳақиқат арзандаанд. сеюмин кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ «Навсоз» дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии «Тоҷикфилм» баргузор гардида, алоқамандони синамо ва дӯстдорони кино метавонанд рӯзҳои 18 ва 19 сентябр аз соати 10 то 12 дар кинотеатри Ватан аз беҳтарин филмҳои кӯтоҳи кинематографистони ҷаҳон дидан кунанд. филмҳои кӯтоҳи Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Россия, Афғонистон, Амрико дар маҷмӯъ 20 филм бо ҳам рақобат хоҳанд кард барои ба даст овардани шоҳҷоизаи кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ «Навсоз». аммо кадом филм чӣ ҷоизаро соҳиб хоҳад гашт маълум нест. намоиши филмҳои мазкур тӯли 2 рӯз дар кинотеатри Ватан сурат хоҳад гирифт. аз рафти баргузории ин чорабинии синамоӣ дар гузоришҳои баъдӣ иттилои бештар хоҳем дод. Одинаи Маҳмад, Фирдавси Шариф, махсус барои барномаи иттилоъ.